Azia Record. Iga Production. Ай макризан битарс рамаз омахтагарира бикишки у кишхидиш да орзуҳои духтарира тигум кади ба ёдиш дарани софу покта басая ки хайтонисти бикаш ҳакини қопта бихе бира бигу шаки мадодагим ҷавобта ранги хидиш фаҳмониш тирам яснаи каротка ай дуриҳои дуркишт орзуҳои иштварзима медонам намеарзим та тирам намеарзима тарсима зиёд шава ки мара ин нафсима мекиша кадом рӯзаи ҳаёт да дарсима бо нашава рӯзе ки ту бигарди ай пасима пускай нопардохта бимона дилда қарзима ай рӯзе мошин гирифтай темаи пивава банга намегире подда намекини рал тархта ғамда минусои рақсита парто ки ту падвадитан бихон ай дур назорат кадестан зиндагита наҷиқи педали газа фромӯш накирам маза наки корера ки ба сини солат намеарза ту бугу ҳақиқата бугу ғамои хурдата бугу синиш меҳру вафои мурдата унамета аҳмият туҳфаҳои бурдата то қахидо ура битам номи машҳур натам сарвати молим ната сӯзо карсолим ната иқа чиз чи дар кор вақте ишқи ҳалолим ната заҳри мор ҳичи айда пеши неши каломат қалби пири меҳрим дасти туда бидак амонат о ишқи ту ки ҳам сӯзонда ҳам овар даромад нахо рӯзе фироғим зиндагӣ кунӣ намонад шаҳр шаҳр борон мебора мешува гузаштара наметонем барқарор кадамо чизи шикастара шаҳр шаҳр ови чашмакот мерезам беҳуда мешум ба ранҷит хидма шаршараи ишқида ҷавони шикастхӯрда шиканҷаода тоқат кард не ки баҳри халосӣ чӣ қадар ҳаракат кард ба алкогол шуштани солим ба бараката фақат як гапа қапид ки ғамш мада давлатай ту мада як далел биёр хаттогиёта дарк кунам ғаму андӯҳи паси сар гузаштара тарк кунам романтикаи сирхи зебора ма зард кунам агар не чӣ маҷбурам хидма китоби дард кунам сайфа ба сайфа нақл кунам бида набудагира ма зиндаша бигум тани хоми намирдагира нафама одаму одамгарира ви гапи хуба ма зиндагии хидма биқапум бирам аюда ҳазор бор состараям хубтару беҳтаринай а ишқ мада басай чизои фаҳмидагимам дал шиша кор надорам паноша ма ба худо кам просто як ба як қилам вақт ма сарфи чӣ коро кам заҳри мор ҳичи айда пеши неши каломат қалби пири меҳрим дасти туда бидак амонат о ишқи ту ки ҳам сӯзонда ҳам овар даромад нахо рӯзе фироғим зиндагӣ кунӣ намонад